одина шоева гулнисо соҳиби хона шуд. ин зани бемор то кунун сарпаноҳе барои зист надошт. инҷо гулнисо шоду хурсанд аст. дар гӯшаи дигаре раҳимова файзигул аз ҳаяҷони зиёд намедонад чӣ бигӯяд. мо дар вагон зиндагӣ мекардем, азоб доштем, хитоб доштем. худо падару модарашона нигаҳбон боша, ҳамеша хушбахт боша. накаи раҳима худованд ба иқбол обруш куна, худованд ба қулои баланд бараса, парвардигор хориш накуна. ки муроду мақсади дора бачам ба муроду мақсади дора ки моро азоб хитоб баровад соҳиби як кӯлба кард. мо дар кӯлбаи хумон омадем, дуромадем. худованд нигаҳбонш боша. дар интихоби 20 нафар эҳтиёҷмандон дӯстон, бародарон ва ҳамкорони Абдураҳим Бобоҷонов ба ӯ кӯмак карданд. ба хусус модараш бо маслиҳатҳои судманд дар ин иқдом ҳиссаи арзанда дорад. ин 20 нафар якдигарро намешинохтанд, вале иқдоми инсонпарваронаи Абдураҳим Бобоҷонов онҳоро умрбод ошноӣ дод. ба онҳо фараҳ, табассум ва хушбахтӣ эҳдо намуд. дар масъалаи хушбахтӣ як ривояте ҳаст. ман ин ривоятро ба шумо нақл мекунам. хушбахтиро аз инсон бояд пинҳон кунад ва яке мегӯяд ки хушбахтиро мо бояд ки дар як қулаи кӯҳи баланде пинҳон кунем. дигарон мегӯянд на, одамон қулҳоро фатҳ мекунанд ва хушбахтиро меёбанд. ва ин ҷо дигаре мегӯяд ки мо бояд ки хушбахтиро дар зери замин пинҳон кунем. ва боз ин ҷо нафарон мегӯянд ки на, одамон ба зери замин ҳам роҳ меёбанд. ва нафари дигар мегӯяд ки биед хушбахтиро дар як сайёраи дур аз замин пинҳон мекунем. ва боз фикр мекунанд, мегӯянд ки одамон ба сайёраҳои дигар ҳам роҳ меёбанд, аз он ҷо хушбахтиро меёбанд. ва дар охир як шахси бузург мегӯяд ки биё мо хушбахтиро дар дохили худи инсон ҷо мекунем. ва мо мебинем ки имрӯзҳо одамон хушбахтиро дар ҳар тараф, дар ҳар куҷо ҷустуҷӯ мекунанд, аммо намедонанд ки хушбахтиву саодат дар худи мост. мо бояд ки хушбахтиву саодатро дар дохили худ ҷустуҷӯ кунем. ду мисра шеър мавлоно ҳам хуб қайд карданд. берун зи ту нест он чи дар олам ҳаст, дар худ биталаб ҳар он чи хоҳӣ ки туӣ. яъне ин ҷо мавлоно ба мо мегӯяд ки агар мо худро шиносем, хушбахтиро пайдо мекунем. орзу дорам ки инсонҳо инсонҳои воқеӣ бошанд. инсони воқеӣ, ҳақиқӣ, комил фосилаҳоро аз байн мебардорад ва ҳамдастиву иттиҳодро мепарастад. наварбардорони мо ба самти ноҳияёвон мераванд. зебонисо Аслонбекова имрӯз ба хонаи худаш қадам мемонад. ин бонуи касалманд то кунун дар бадари хешу бегона зиндагии пурмашаққатеро паси сар мекард. саъди исмоилов, ҳунарпешаи маъруф, хабари оварагиҳои зебонисоро ба масъулини иқдоми хайрхоҳона расонд ва имрӯз дар қатори 22 нафар ин модари азиз ҳам соҳибхона гашт. Сафаралиева Гулбаҳор аз ноҳияи Рӯдакӣ дари хонаашро дар ҳузури фарзандону набираҳо аввалин бор боз мекунад. то ин дам ин оила ҷои зист надошт.